салом алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, ҳамдиёрони гиромӣ. имрӯз мо омадем ба маркази ноҳияи айнӣ, ба варзи манор, зодгоҳи яке аз блогерони шинохтаи яна ҳамин водии Зарафшон, Ҳусейнҷон Нуриддинов аст. ростига барои мо тақдир накард ки мо якҷоя навор карда бошем. имрӯз ман омадам аз тани ҳардуямон аз болодасти варзи манор навор хоҳам кард ба аъзоҳои канали фикри шумо ва аъзоҳои канали Умедвидео. гуфтанӣ ҳастам ки интизор мешавед ҳатман навор аз ана ҳамин маркази ноҳияи дурдасти айнӣ хоҳад баромад рӯзҳои наздик. ва дар ҳаққи Ҳусейнҷон Нуриддинов ва мо дуогӯ бошед. ман ҳатман ин наворро рӯзҳои наздик пешкаши шумо хоҳам кард ва ин наворро ҳамчун ҳадия ба бародари азиз Ҳусейнҷон Нуриддинов равона хоҳам кард, зеро ки зодгоҳу ватанашон аст. ҳар гоҳе ки дар Федератсияи Русия ба ягон бародарон ягон хизматрасониҳои худашонро пешкаш мекунанд, бо ғурури милливу бо ифтихор будан аз ана ҳамин марказ, аз ҳамин ватан ёдовар мешаванд ки ин ҳам барои мо хелоҳо хушоянд аст. канали фикри шумо ба пеш, Тоҷикистон, Айниву Панҷакенту Зарафшон ба пешу ба пеш. зинда бошед. мо дар хизмати шумо ҳастем ва хоҳем буд. интизор мешавед. Ҳусейнҷонака дар мусофириҳо хаста набошед. зинда бошед бародари хубам. саломи моя қабул фармоед. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, умедворам ки тансиҳату хонобод бошед. ҳамватанони азиз, чӣ хеле ки наворро тамошо карда омадед, бародари қадрдони мо, бародаре ки хеле хоксор ҳастанд, бародаре ки хизматгори ҳамватано, ҳамдиёрои худ ҳастанд, наворбардор ҳастанд, аксбардор ҳастанд, блогер ҳастанд, дар соҳаи туризм тамоми деҳаҳои ноҳияи айния, тамоми шаҳрҳоя гӯем хато намекунем, наворбардорӣ мекунанд. ватани азизам ба каме ҳам бошад саҳнашон мерасад. дар ои канали Умедвидео тамоми деҳаҳои ноҳияи айнӣ, тамоми шаҳрҳо ҳаст ва хеле наворҳои ҷолиб доранд. бародари азиз, дар канали YouTube 3 канали муваффақ доранд. Умедвидео, Садои Кӯҳистон, 5 ҳунар ҳаракат мекунанд ки каме ҳам бошад кӯмакашон расида бошад, саҳмашон расида бошад. ман хеле миннатдор ҳастам ки ба ноҳияи мо, зодгоҳи мо наворбардорӣ кардан, рӯзҳои наздик дар каналашон мебурояд ва дар канали мо шумо, канали фикри шумо навор мебурояд. бародари қадрдони мо, дӯстамо, ҳамкорамо Умедвидео, ако Умед, ҳазорон раҳмат ки иқадар қадрдонӣ кардед, иқадар таърифу тасвир кардед. раҳмат. ҳаракат мекунем ба таърифҳои шумо сазовор бошем ва каме ҳам бошад барои ҳамватанои ҳамдиёрои худ хизмат карда бошем. Умедвидео бародари азиз аксбардор ҳастанд, наворбардор ҳастанд, блогер ҳастанд ва каналашон доред. ҳаракат мекунанд каме ҳам бошад хизмат карда бошанд барои ҳамватано, ҳамдиёро. бародари азиз, тамоми деҳаҳо, ноҳияҳо, шаҳрҳои ватани азизамои наворбардорӣ мекунанд, дар таъриха чӣ мекунанд, варақгардон мекунанд, чӣ хел ноҳия, чӣ хел деҳа, чӣ хел ин таърих дорад, чӣ хели одамои мисол муваффақу одамои хизмат нишондода ҳастанд дар он деҳаҳо. бародари азиз, ҳаракат мекунам дар таърифҳои ако Умедвидео, ако Умед сазовор бошанд. ва бародари азиз, касое ки манам нав тамошо мекунанд, нав подписчики мо ҳастанд, мо вақтҳои коронавирус чӣ будам, ман бисёр бародаро дар ёдашон ҳаст, ман волонтёр будам ва блогерӣ, соҳаи блогерӣ ман аз кӯдакӣ ҳамин мактаб саҳначо мекардем. мақсад ягон КВН мешуд, ягон хел баромадҳои ягон чӣ мешуд, бародари азиз, ҷамъомад, ягон маросимҳо мешуд. ман якум шуда чӣ мекардам ки ман ҳамон ҷо иштирок кунам, барандагӣ мекардам, ҳар хел саҳначаҳои ҳаҷвӣ мекардем ва ҳамин чиз дар кӯдакӣ гӯем маъқул аст ки наворбардор бошем. мисолан хел як худованд тақдир кард, ҳамин каме ҳам бошад як блогчи худамон дорем, канали худамон дорем дар YouTube. бародари азиз, канали фикри шумо вақти коронавирус, дирӯз бародари мо қатъ кард ки вақти коронавирус одамо дар балинса дар мурдан ту дар автобус шоколад тақсим карда истоди. рости гап, вақти коронавирус тамом шуд, мо автобуси ҳамин шаҳри Екатеринбург бепул кардем ва онҷо чӣ кардан, ҳама вақти мардуми рус омадан ҳайрон мондан ки як тоҷик автобуса бепул карда бо шириниҳо тақсим мекунад. беморхона ба бисёр бародари тоҷик мақсад
خوراک‌های بی‌مزه و خوراک‌هایی که سیونی نکردی چی میکرد تیار کرده میشه تلفن میکردم و حرکت میکنیم عقب شده با اون خوراک‌های مقصد تازه خودم برده باشم حلال و برادرای همین خیلی ما بنام بلاگری دوام درست کنیم و کمی هم باشه در خدمت شما هستم. میتونید نوار تا آخر تماشا کنید دستگیری کنید کانال فکر شما در فکر شما هستیم شما در فکر ما باشید پادپیسات کنید دستگیری شما پیشروی ما برادرای عزیز و میخوام که همه چی باشیم برادرای عزیز یک جو باشیم در خدمت یک دیگر باشیم در فکر آبادی یک هموطن آبادی وطن از ما تاجیکستان باشیم ان شاء الله همه ما آباد میشیم. بخیر در امان الله باشید با کانال امید ویدیو با کانال فکر شما با کانال همه بلاگرای تاجیک باشید دستگیری خودمون باشیم بعد ان شاء الله آباد میشیم. اگر ما و شما دیگر ما دستگیری نکنیم اگه بیگانه نمیکند بخیل شدن لازم نه گوری بخیل تنگ میدون برادر همیشه دستگیری دیگر باشید. سلام.